Audio Jungle. Ҳоло ист, ҳоло ист. Тез ки, тез ки, мада дер шидестай охи. Ҳа, ана биё акун. Ист, ист, саросима нашав. Э, ту мардак ҳастӣ ё не? Ту чӣ кор Охи, кардаистудай? даровардаистам. Не, то ҳол надаромадааст. Аз поён бин. Охи, чӣ хеле кана бинам ай поён? Ман аз куҷо донам? Ту бояд донӣ. Э, ҳам хеле кор фақат як ом дар сари мардак айда. Хай, набе набе тела кунам, яке медрои охи. Ба фикри ту мешавад? Ба тамоми қувват тела кунӣ, конечно, мешава охи. Ҳа! Чӣ гапа? Чира тела кардани ту бо? А, бача, чо кардӣ, талхамона кафонди? Мазза неста, чӣ бало? Чам шланги газ асоз кардестем? Бечора айза азоб кашидеста, ҳезум қати, ками авқотомона газ қати паза. Мале. Ма дар пишти дар хиёл, охи дар пишти дар неу. Хай, майли, аҳамият нате. Ба зур шумо. Ман саҳро рафтам. Во! Нофат. Ҳа, чо кардӣ? Ҳичи не, чӣ буд? О, абе чӣ? Мондагиш пас абед биё, рафтем охи. Авқота ҳозир мебардорам. Э, гап пароз ча бугу, ма да авқотпазиам духтару қа маъқул неста. Тида чӣ не ки мардак бори гап зан? Гапа рост ча бугум? Мадам уқа не. Ба чӣ ба агане дар пешиш хок мепартоӣ? Маъқул неста, бугу, маъқул нестай охи. Охи, мегум, хафа нашав бо. Ба дига ки авқот мепазам оно? Хафа намешава ӯ. И гапи кора гуфтан дар кораи уда. Ӯ и карат ислоҳ кина хича. И халира наги, ӯ ай ки ҷо мефаҳма? Хай, майли, мегӣ. Ана ки ҳозир мерем, агар ҳамин карат бирам, ӯ бо ҳамхеле авқот карда боша, ман ӯра галени мекунам. Чизе шава нашава, ту ҳами айдин ма гав задам, биги, ту натарс. Майли, майли, хони шумоай ку. Ҳами Чизе гав ки худат мезанам. бугӣ. Ҳаму гап ай занак ҳеҷ вақт тарсидан дар Не, кор не, гап нест. нест, гап якта. Рафтем. Рафтем. Гургали, бовар мекунӣ, дусе шавшид, хом нашвай рай медрӯя. Гапа гуфтан дар кора. Ами ман чизе гуфтм, ма. तो पल रुका ख्वाबों का कारवां। Э, бача, э, бо чо кардӣ ту? Не, ҳичи. Мемари, ҳишта ба худат бигирӣ охие. Ҳами хита қабида наметонӣ, сарта хам ки бирем охи. Охи, марам кинои индийский ҳам хеле Бо карагия. кино тамошо нака охи, ҳам хеле кинора пеш дуру сарта хам ку. Э, некем ту. И чӣ тари авқотая? О, рост, мо намехелем хеле авқота. Маъқул нестай хеле авқотпазӣ, ҳеҷ ай дастат намеояд, дар кор нестай модаи хеле. Рост, рост, дар кор нестай модаи хеле. Ай ҳамида кампири момихи хушрӯ намепазам. О, момоам сад бора ира хуба. Чӣ хеле авқотай, то кай ти хали мекунӣ? А я авқоти хушрӯ пухта натонист некем ами. Рост мега. Я авқоти хушрӯ накарди охи, мо бихӯрем? Чӣ балоай, чӣ рӯзай? О, рост мега. Бо ака як рӯз боша, ду рӯз боша, ай шӯри шаллаву даҳамон шӯра гирифт. Гап мезанем. Ҳо, мо гав мезанем. Ай зан мардум наметарсем. Мо аз занак наметарсем. Наметарсем. Кира тарсонданӣ? Наметарсем. Нада гав мезанем, баромад мекунем. Наметарсем. Булбул ворӣ мехонем. Ҳо. Наметарсем. Рост мегам Гургали. Алҳақ. Дуруст. Саг ворӣ меҷак эне, шер ворӣ дод мезанем. Рост. Авқотет ранги худет нафорӣ. Нафорӣ. Ягонтет мода маъқул несте. Эво. Як дойга авқот даро ганда ба мазон будай. Ҷаҳонгир! Ҳо Ҷаҳонгир! Э бугу қида омада се таош. Гургали. Зиндаӣ? Буна бугу қида омада я оши сергӯш мекунад. Э чӣ хеле ош, чӣ хеле қида? Ту хез аҷо не. Ту чӣ хеле ош, чӣ хеле қида гуфтаи ту хез. Зиндаӣ охи? Ҳа? Не бача, ту хита ба даст бигӣ, ту ба бигӯ кукуши неги. Мен бир митинг набардори охи. Э сарқачам. Не мея киркада биёрам. Се таош. Се таош хони меҳмоно да. Ошиқи рӯи азизаём, аммо надора ӯ хабар. Ҳамин Гиргали папиро буромадест айда. Шаб ба кӯҳи ёр будам, рӯз ба ҳар вайроне. Ҷаха! Раата. О, Э Ҷаха! Чо кардӣ? Ҳаминҷаи? Говои там омад, қати говои мо қӯшидан ҳамуҷо. О. Состинч. Во чӣ та вақтои охир хита хушбӯ карда мегардӣ? Амирам трактор! О, ман наметова. Чӣ хел наметова бакум? Эй! Ҳа? Ира би! Любит! О. Инаи не любит! О. Любит! Аҳа. Инаи любит! О, иш не любит охи. Чӣ любит, не любит, любит дорӣ? Чӣ бало дорӣ бо? Эҳе, я балое дорум ки Ҷаха ҷон, Ҳа. я хизмат кун. Ягон хизмат то да намекунам. Пул бите қарз гуфтӣ додум та ина. Намету ман бигардам та ягон хизмат нест. Э Ҷаха хафа мекунӣ. Во, овардӣ? Ина. 80 сомон додум? А, хай. Аллоҳ акбар. Процент чай охи, О. Хай, ама дар кор набуд, ҳаром ай меган, хай ҳеч гам не, Аллоҳ акбар. Хай чӣ бигирифтӣ? Майли, ту бародарӣ. Аҳа. Чӣ хизмате бугӯи мо хизмата тайёрем. Бугӯ шикастагиам бошем, рехтагӣ нестем. Гиргалиро мешиносӣ, а? И, ҳами хай худат медонӣ ки Гиргали ҳам ҳамсиф май, ҳам ҳам курс май. О мо шабу рӯз якҷоем, аку ман намешиносум. Ҳе, агар не зур Ҳа. шид. Ана хонаи Ҳами гӯш кун, ҳами Гиргали ё ки корот ма дағиртид, ё Гиргали дағиртид, ҳами ҳарди мо як одамем. О, ман медонам, Фикр ки охи. корот ҳалай, чӣ хизмат кунӣ? Баравқа пешт О. омадум. Момаш рафта як ҷое мегана? О, баҳористо рафт. Момин ма қадим момин ба як ҷои ҳардуш осоишгоҳ да дам гирифтесам, Дам гирифтесам буголи. Ана бугу ки хонашон. Аҳа. Я духтарак омада ку? О, хонашон я духтарак омада ку? О, чӣ? Там дидай ҳамуро бу? Дидум, дидум. Аҳа, чо кара? Гандах шуай ку ҳавай. Аҳа. Ба зебакай. Амира чӣ хеле кире хонаи Гиргалишонда хидмат ҷо кунам? Ту хита хонаи Гиргалишонда ҷо кунӣ? Ҳо, амуҷа. Э, ту инсоф Ҳо, дорӣ? Дорум. Э, хоб бикашата бе инсоф. О, ҳамун дӯсти ма Гиргали худаш я бача ки тоқа. Ису усу гургӣ када хиша духтур мекуна, хиша доруфурӯш мекуна. Ҳамин корҳоро када як сум ним сум меова. О, ина хонашонда як духтари дига нунхӯри зиёдтӣ омада. О, ту чӣ хел? Уҷа ту да газницаи меои хита ҷо мекунӣ уҷа. И гап та иҷода нагӯ, э шарманда кадимоне. Ай ба, и хеле гапа нагӯ дига. Ба ҷои Гиргали да як сум ду сум ёрдам кунӣ бечораи хеле шидаи Гиргали. Суми вазмин дошта бошӣ, хай ягон чӣ фикр кунӣ. Хеле гапҳоро гап назан. Хе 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 говото нигоҳ. Хе дига набинам. Бародарем Хе родной. хе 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 пешам бре. Майли, хай баъд говора бигӣ биё. О, майли, шума нигоҳ мекунам. Ман худам дар фикри ҳамун не шавхом, не рӯз. Азизара, яке боша хонаи амода хома ҷо кунам, хорам хонаи амода. Е фалак бизанад та бефарҳанге. Якта хӯред. Азиза, бо ту хафа наши ай гапои вай? Ӯ гиргалира кам-кам сараш задагия. Ҳар гап ҳар гап мега, хафа наша ай гапош. Э, не, ман хафа нестам. Вай худаш чӣ хел? Бо сахт назада бошам? Э, не, вай сағири сарсахта. Вая мошин зада ки чӣ нашида ку. Вай бақувват сағира. Агарам кавлес қати сахттар мезадӣ, мумкин ақлаш дар сараш меомад. Ҷаҳонгир. Лабай. Як чизро пурсам? А, пурс, пурс. Як расмамро гум кардам. Расми маро надидӣ? Не. Ҳм? А, омадӣ дӯстам. Э, бихе дар ҷои худат бишӣ. Э, бигзар, бигзар, ҷои гарма хунук наку, бигзар. Ҷаҳонгир. Лабай. Ба ту пул диҳам, ба телефонам парто. Э, не, пула дар кор нестай, чокадӣ. Ман худам мепартом. Чанд сум партом? Ами қаша бугӯшӣ. Раҳмат. Ба фикрам пулат зиёд шудааст. Ҳа, духта, ай рӯзе ки ҳамиҷа даем, худоро шукр, кисамон бепул нест, пас яъне пури пулай. О, ту медонӣ ки ай ҳамун рӯзе ки ти ҳамиҷа омадагӣ, ай кисаи ма пул гум шидестай. Чхе? Инамихе. Оҳ, бахшиш. Алло. Ҳо, ҳо, бале, бале, Ҷаҳонгирум. Ҳо, Гургалӣ, ҳо, ҳо. Майли, майли, майли. Шумо чиш мешед? Ҳамкор ше, на? Майли, ака, хоб, майли, майли. Майли, акаҷон, майли. Гиргалӣ тира мега. Кия? Чӣ мегуфта? Ҳама ҳамкортонай мега, пага барвақти қати бихеза, барвақт корда биёя. Аҳа. Мега саҳар барвақт биёя ки мега ки ӯ доруфурӯш ки ҷое мерафта, дар ма аптекай ҳаму беиста. Хеле гуфт, хай бо худат мери, пага мебинӣ чӣ гапай. Майла, майла. Охи, дер шуда. Либосои ма ку? Эхе, гум шо, охи. Э, либосои ма. Э, чӣ гапай? Ҳм? Ҷаҳонгир. Ҳо, лабай. Аз ту як чизро пурсам? Пурс, пурс. Ман дар он ҷо як чизи занонам авезон карда будам, ту надидӣ? Чизи занона, анҷоми занона? Дардҳо? Не, не, надидам. Гургалӣ кани? Гиргалиро бегаи охи ай ҷои кунуш занг зада будан ку, саҳар барвақт хесту рафт. Э, чо мекунӣ, гиргака, ягон чи ҳастай бихӯрем? Я чи гӯшна мондум. Майлаш, ҳозир меёрам. Ои гиргалӣ тапушакша шав шушта буд, саҳари напӯшида рафтай. Ира биохи, бо дер кард. Ҳами ваъда кардӣ, ваъдата вафо ку охи. Ҳа, ҳама соз. Хайрат, омадӣ, созӣ? Гузар, гузар, тез, ман дер кардам. Киҷо гузар охи. бигзарум? Бозор да кор дорум, бигзар, либосома пӯш. Ҳа, тез, тез. либосои тира пӯшум. О, ту мефаҳма ки як кас дигар агар мегуфтум, тезтар кора буд мекард. Охи, як нами- соат ман жда дорум, е, як Охи, соат. ин ҳаму ҳама ҳаму айби ҳаму ҷаҳонгир ай. Кори худо тенҷи ай. Охи, тӯй дорум, либосхарӣ барои тӯй рафтестам. Ҳа, оли бугӯ тӯй мехӯре? О. Либосхарӣ рафтестӣ? О, карӣ? Э, агар либосхарӣ медонӣ чӣ? Ай ма те да я насиҳат мекем. Ҳами ту мара ака насиҳат метӣ. Хай бугӯ, чиай? Ҳамин рафти таҳпӯшои бепашка нахар ки бовар кунӣ, агар сиёҳ ай ку, як бор мешӯиша, кашол мекунӣ, саҳар мехезӣ, гулобӣ шидай, иҷош ҳама гулча гулча, бо ҳам қатанги шидай, ҳам хиҷиқидестайма ки. Ҳамин гапҳои тура ман нафаҳмидум. Гӯш кун, ҳоз ман мерам, ба меом, нақл мекунӣ, майли? Ибра намефаҳмӣ, то набинӣ нахарӣ, то дар сарат назана. Майли, хай, тез биё ба. Майли. Майли, хай, азиза, имрӯз навбати подаи гиргалишон будай. Ҳами гиргалӣ медонӣ ки мара милисо кофтестиям. Е хай, маҷбурум бирам. Майлаш. Майли, хай. Қиссаи ишқи ман аз истгоҳ сар шуд. Алло. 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 Ҳа. Уф, хайрият, бардоштед. Шумо киен? Ман шуморо аз куҷо мешиносам? Охи, шумо ҳамин телефони маро дуздида гап зада истодаед ку. Ана ман соҳибаш. Чӣ? Ба фикрам, ман нодуруст фаҳмондам. Телефонамро хомӯш накунед. Хай. Чӣ тавр ман ба шумо фаҳмонам? Шумо. Ман? Ҳа, ҳа, шумо ҳамин телефони маро меҳнат карда аз ҷуздонам гирифтед ку. Ана ман соҳибаш ва шуморо камтар нороҳат карда мехостам, ки телефонамро баргардонед. Ман ба ягон кас намегӯям ва ба ягон касам муроҷиат намекунам. Шумо розӣ? Э, ман шуморо нафаҳмида истодаам. Ман ганда корҳоям бисёр. Э, истед, истед. Майлаш, чанд пул? Чӣ чанд пул? Охир шуморо ҳам фаҳмидан мумкин. Кӯдакҳоятон дар хона гурусна, барои ҳамин чанд пул? Майлаш, ман розӣ. Дар куҷо вомехӯрем? Ту камтар хушрӯча, сару либосатам так себе. Агар ман туро дар ягон ҷои дигар медидам, шояд ки ошиқат мешудам, лекин туро кадоме набинад, гумон намекунад, ки ту дуздӣ. Шарм намедорӣ, а? Ҳатто сурхам намешавад. Э, чӣ маро нигоҳ дорӣ? Уф. Кани, зуд телефонамро де. Те телефонро, те. Агар намедиҳӣ, агар намедиҳӣ, э, мурда мурда медиҳӣ. Ман телефони шуморо дар истгоҳ ёфтам. Ҳай. Вақте ман ба истгоҳ омадам, садои телефонӣ буд. Ман омадаму бардоштаму халос. Ту ҳатто ба ман вақт надодӣ, ки ман ба ту бигӯям, ки телефони мобилии ту дар истгоҳ аст. Шояд ки ту фаромӯш карда бошӣ. Афсӯс, ман саросема шудам. Ман чӣ тавр гуноҳамро ислоҳ кунам? Намедонам. Ту камтар хушрӯча, сару либосатам он қадар бад не. Агар ман туро дар ягон ҷои дигар медидам ва дар дигар ҳолат, метавонам гуфт, ки ман ҳам ошиқат мешудам. Локин ту ин қадар бисёр гап мезанӣ, магар сари худат дард намекунад, а? Ана ҳаксаи тифли бегуноҳ. Ман гуфтам ку, ман саросема шудам. Майлаш, ман биравам, ки боз бар корам дер накунам. Телефонатро гир, нигоҳ кун, дуюм бор телефонатро гум накунӣ. Майлаш, барои гуноҳатро ислоҳ кардан ягон хизмат шуд, ман ба ту занг мезанам. То боздид. И Майли, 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 майли. Охи, ҳами бега во мехӯрем, кора ба пагаҳ намон. Майли, хайр. Чумоки, чумоки, хе. А. Али, ака, чува ки ҳар вақте ки ман қати арӯсум гап мезанам, тиқа месӯзӣ? Ё ки чӯҷачако, духтарако мара нигоҳ мекунанд, тура не? Ба фикрам, сахт аламат мекунад. Э, не, охи, чӣ хел дар мобайни гапи мо бо арӯсат гап мезанию гапҳои мо ногуфта мемонад? Ман дар ин ҳайрон мешавам. Э, не, не, не. Мо ту якҷоя шиштагӣ, дар як ҷо суҳбат дорем, чӣ хел ту мехезию бо як каси Э, дигар? Не, ту арӯс надорӣ, охи, барои анамиқа. Э, ту як бор мардча бугӯ: ҳо, мара духтаро нигоҳ намекунам. Э, ту як бор ҳо бугӯ. Не, не, ту ҳоло маро намедонӣ. Феъли саг дар соҳибаш маълум ай. Ту ай гудакит қати маи ку, якҷояем ку. Не, ту маро умуман намедонӣ. Ман дӯстдошта дорам. Медонам, медонам, ҳамн тракторист якаи бода меги ту. Не, бод пибод не, ин як духтараки зебо аст. Бо зани ҳамо акии бода нагӣ? Э, не, не, зани на зани ибод аст, на худи ибод. Вай, гуфтам ку, духтари шаҳрӣ, як духтари хушрӯй. Воҳ, духтари шаҳрӣ, духтари зебо. Хайна, биёя шаҳр, я маслиҳат мекунӣ. Чӣ? Ҳозир ту арӯста занг бизан, биёя. Марам ин арӯсум омадаистай. Э, духтари шаҳрӣ, духтари зебо мегӣ, ана ку, биёй бибинем, арӯси ту хушрӯ ё ки арӯси ман. Агар арӯси ту хушрӯ боша ку, ман умуман дига дар ҳамин бора ҳарф намезанам. Яке вай кор дошта бошад чӣ? Э, ака, мадоҳӣ накун, мадоҳӣ накун, баҳона наҷӯ. Ана дидӣ, чӣ қадр дурӯға меқапам? Не, дурӯғ не. Майлаш, ман розӣ. Майли, агар ина ман арӯсумда занг мезанам, тезтарак биёй, бо машғул мега. Манам занг мезанам. Алло, Нилушка, ты где сейчас? Давай побыстрее, я жду тебя, как всегда, в парке влюбленных. Давай, давай, побыстрее, Джона. Алло. Ҳа. Салом алейкум. Алейкум салом. Ин ман, Али. Кадом Али? Ҳа, вай, камтар хушрӯча. Чӣ? Охир телефонатро дар истгоҳ ёфта будам ку. А, камтар хушрӯча. Ту чӣ хел? Асоз, раҳмат. Ана, аз ту як хоҳиш доштам. Намедонам, агар хоҳиши маро иҷро мекардӣ, ман хеле миннатдор мешудам. Аҳа, агар хоҳишатро иҷро накунам чӣ? Агар хоҳиши маро иҷро накунӣ, ман дар пеши дӯстам шарманда мешавам. А, чӣ хоҳиш? Медонӣ чӣ, ман ба дӯстам гуфтам, ки ман дӯстдошта дорам ва Лекин дар ҳақиқат надорӣ, яъне ки нест. О, раҳмат ба падарат, дуруст, дар ҳақиқат нест. Ана, дӯстам гуфт, ки то набинам, бовар намекунам. Ман туро дуруст фаҳмида бошам, яъне ки ман бояд рафта дар пеши рафиқат нақши арӯси туро бозӣ кунам? Ана, дуруст, худат фаҳмидӣ. Ҳа, лекин дар ҳақиқат ман ба ту дар кор не? Ҳа, охи вай, не. Майлаш, майлаш, ман розӣ. Кай ва дар куҷо? Около светофора видели, да? На дорога иси пришел, я видел, мара видели сразу. Да, да, умничка ты моя. А, занг зади зани бода, э, ки аруста. Ҳа, ҳозир меояд. Хай, посмотрим. Мебинӣ. Уф. Воҳ, Али. Воҳ, арусаби гов будай, а? Ани хеле арӯс дошта бошӣ, охӣ. Хумона мегем, арӯс дорем. Ҳм? Ҳа, салом. Салом. Салом, камтар. Салом, ҷон. А, салом, ҷон, чӣ хел ту? Нағз. Салом. Ҳа, хай, рафтем? Ҳа, рафтем, рафтем, рафтем. И аниқ арӯс доштае. Алло. Ҷони ма, ма омадам, дар чораҳаем. Ту да кадом тарафӣ? Ваҳ, и овоза тоҷикӣ бироварди, ита хунук будае. Дига мада занг наза, аёдат бирор номерома. Чӣ? Дига намехоҳам бинум та. Нафаҳмидам. Гӯш ку, гӯш ку, ами ту мада умуман маъқул нестӣ. Ма як каси дигара меёвам, ки овоза ширин боша. О, худат гуфта будӣ, ку мо барои ҳамдигаримон мемурдем, мо ҳамдигаримонро сахт дӯст медоштем. Э, ҷон. Чӣ хеле дӯст мо нагӯ, ҳамдигаримонро дӯст медорем нагӯ. Ту мо мегӣ, дили ма беҳазур меша, дилам ким чӣ хеле меша. Ина ҳози ӯ ту чорти дурак, дига мо нагӯ. Охи барои чӣ? Ту худат маро фарёд кардагӣ будӣ ку. Ту ҳуш дорӣ? Ма дар таи автобус шиштам, мара автобус задай. Ма худам намедонам, ки чӣ гуфтестам. Э, ту мада Гӯш ку, сабабша ту ба мара бугӯ, барои чӣ охи? О, чӣ хел барои чӣ? О, ту як бор худта дар оина бин, рӯд пури проблемай, ранги мағзу чахсбозори бозори зелёния. И табоша ӯ пулои хурдагӣ. Е, бара бисёр занг назан, пир нагӯ. О, арӯс бошани хеле бошохи. Э, калае. Лекин бо ҳамин кори кардаат қариб ҳамаи сир фош шавад. Охир ман номи туро намедонам, ту ҳам намедонӣ. Салом, а, салом, о. Номи ман Шаҳло. Номи ман Али. Хеле шодам. Ман ҳам шудам. Хай, чӣ хомӯшӣ? Кани гап зан. Хай, чӣ гӯям? Чӣ, ман ба фасонкардагӣ монанд шудам, ҳа? Ҳа, ту агар бовар кунем ба фасоншудагӣ, ту аз фасон ҳам гузаштӣ. Бовар кунӣ, қоил кардӣ, қоил. Ту дар ягон ҷо кор мекунӣ? Не, ман хонашин. Ту чӣ? Чӣ ман? Дар ягон ҷо кор мекунӣ? Ҳа, ман дар деҳаи худамон духтур. Духтури деҳа? Шумо ба духтури деҳа монанд нестед ку. О. Хайракун, ҷиддӣ. Ман дар корхона кор мекунам, е. Чӣ гуна корхона? Ав, корхонаям нею, ман дар як студия кор мекунам. Студияи ба наворгирӣ, клип, кино ва дигар маросимҳо ва ғайраҳо. Ту дар он ҷо дар кадом вазифа? Ман дар он ҷо, не, ман дар он ҷо директор. А, фаҳмо, фаҳмо, фаҳмо. Лекин туро чанд бор шуд мебинам, мошин надорӣ. Ту чӣ гуна директора? Барои чӣ ин қадар бисёр суол медиҳӣ, ҳа? О, ман мошинамро задагӣ дар устохона. Узр, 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 ман нахостам туро ранҷонам. Бигзор гапи ту рост бошад. Биё, беҳтараш ягон ҷо равем, ягон чӣ бихӯрем, ки ман гурусна мондам. Рафтем. Оист. Алло, хуб шудааст, хуб шудааст, ман меравам. И барои чӣ? Ман ба падарам 2 соат гуфта баромадаму 2 соат кайҳо гузашт. Хай, хай. А, номи ту чӣ буд? Номи ман Алӣ. Номи ман ҳоло ҳам Фирӯза. Ҳа, майлаш. Сайру гашт бо ту ба ман маъқул шуд. Хай. Хай. Ту ҳам ба ман чӣ қа маъқул шудӣ. Шаҳло, чӣ хел ту? Ман гуфтам, як занг занам, кани имрӯз як во мехӯрдем, ягон ҷо тамошо Аҷоиб. мерафтем, ҳа? Не, Алӣ, ман дигар баромада наметавонам. Чӣ? Барои чӣ? Падарам намемонад. Охир ман намедонам. Арӯса чӣ мега? Ҳозир. Э, ту девонаи, ман инро барои Шаҳло харида будам. Алло. Ин барои ман Ҳа. аст, ба мазан. Майлаш, ҳозир. О, барои чӣ охир? Куҷо медонам? Ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам, ҳеҷ чӣ. Хай. Ту маро дуруст фаҳм. Майлаш, хоб. Майлаш, хай. Биё, там бихӯр, ба қувват мекардай. Эй, иштиём гурехт. О, барои чӣ ин қадар бисёр об гирифтӣ? Ин ҳавора гармиша намебинӣ? Ту хитоб нагирифтӣ? Ту чӣ ҳамин қадар барои худат танҳо гирифтӣ? Хай, нагане, ду ташай ту, ду ташай ман. Шаҳло хушрӯги шаҳрӯи ҳамин будай, фақат ҳамхелӣ мехӯра. Ана ки ман хушрӯ мешам. Раҳмат ба падарат, Шаҳлое, хушрӯ шидана маро ёд додӣ. Хаялам хеле дӯста. Эй, ҳама туда ҳайрону, фақат зиқи зиқи. Ё барои чӣ зиқи? Барои чизе не. О, чӣ ҷа, барои ҳар кори шиданӣ нашиданӣ зиқ шида местӣ охӣ. Э, беҳтараш мон маро. Ҳамон корҳои донишгоҳи ту чӣ хел шуд? Э, донишгоҳро напурс. Медонӣ чӣ хеле кардум? Э, ину боло да таксисто айку, як таксиста рафтам, гуфтум: «Биё, ака», 20 сумаш додум. Некин гуфтум: «Бибинам, оли такси мезанӣ, ису усу кор намекунӣ». 20 сомон, 20 сомон додумша. Гуфтум: «Биё, институт бидроем, як бор роли отимара бозӣ ку, бугӯ ҳам фарзанди ман чӣ айб дора». Ин ҳами қабу тамом. Ана баъд таксиста бурдум, гуфт: «Фарзанди ман чӣ айб дора?» Маълим гашт, гуфт, ки фарзанди ту дарса намеояд, 40 та МБ дора, кали зоирш худути. Ӯ таксистам кал будай, маълимам дуғ зада ку мара, гуфт, ки оли хона бурем, ремень чапат мекунум. Дига ӯ маълимам ай кали зоир тарсид, гуфт, ки не, не, бачатон ислоҳ кунен, МБОша кур мекунем, ҳамин дарсода биёед, тамом. Пеши ҳамода гуфт, ки ма бачама ислоҳ мекунум. Ма гуфтум: «О, ма ислоҳ мешам». Полный МБО ма кур кадан, ала зачёт ма гирифтан, мондан, экзаменоро мондан, ҷавобам додан, хестум, омадум, тамом. Ҳамин дунёда як гап да як касе боша, ай пуштат гап зана ку, ҳама кор ҳал мешидай, тамом. Э, ёрамон, ҷурам, ака, гӯш ку. Вайбер кушодум, вайбер я духтарак салом рӯй кард. Гуфтум: «Ҷон, чӣ хели?» Сразу гашт, гуфт, ки э, мара ҷон нагӯ. Гуфтум: «Чӣ, ҷон калимаи безебад, ту ҳоли маро намедонӣ, ман ҳар каса ҷон намегӯм, бол ман тура ҷон гуфтам, шукр бугӯ». Ай, куҷо шидӣ? Куҷо меравӣ? Кадом маршрут меравӣ? Куртара гирифтам, куртара. Ягон бор ман Охай, надида, мебини, айсу пас мебини, дар либоси тоҷикӣ надидам. Озар аввал куҷо мерем? Пеши Латиф мерем, пеши Не, равем аввал ягон чи бихӯрем охир, барои ки то унҷа мерем, ман унҷа сафина мебиёрем, баъди сафина бо беш меразим ҷазба. Соат агар нигоҳ кун, ҳозир гӯш кун. Аввал мерем паркайни пеши Латиф, аз ручкаи Латифа буд мекунем, баъд пеши Миразиз, аюҷа баъд срочно баъд сразу сафина. Акайне қадам, акайне қадам ва апай Мавлона, салому алейкум. Ман шуморо шинохтам, ман коркуни шабака ҳастам. Шабака? Кадом шабака? Шабакаи барқ? Не. Ё водоканал? Шабакаи ТВ Зимистонистон. Чӣ? ТВ Зимистонистон. Зимистонистон? Зимистонистон? Шабакаи якуми Тоҷикистон, шабакаи Баҳористон, шабакаи Сафина, синамо, варзиш, боша медонем. О, ирам ҳамин қатори шабакаи синамову варзиш ташкил шуд, шабакаи нав ташкил шудагиа. Ана мо як барномаи нав ташкил кардем, номи барнома Бозқолӣ. Ана ман чӣ қадр мехостам, ки шумо дар ҳамин барнома Чӣ қолӣ? Бозқолӣ. Хостгорӣ ҷаҳати осақолӣ. Бале. Бояд чӣ кор кунем? Мехостам, ки шумо дар ин барномаи мо иштирок мекардед. Баром кадодарҷон, ҳузур дубляж дорем, се ҷода дубляж дорем, ваъда карда. Охир ҳамаи чиз, актёрои шинохтаи Тоҷикистон омада иштирок кардан, бе шумо чӣ хел мешавад? Бо ҳамаш чӣ хел, кадоме бо айрӯи маҳорати худаш соҳиби ҷоиза мешавад. Дар ҳамин барнома? Дар ҳамин барнома. Яъне касе ин барнома дар куҷо мешавад, сабт дар куҷо мешавад? Сабт дар хонаи як махсусӣ. Шумо медароед, ҳамин аз дарвоза дар омадед, сар мешавад барнома. Яъне мо кием? Яъне шумо хостгорӣ меравед. Хостгорӣ барои? Хостгорӣ барои ки мерем? Барои аз тарафи писар, аз тарафи писар меравед, медароед, ноки як шарт дорад: бояд ягон кас нафаҳмад, ки ин барнома аст. Ҳамин хел рола бозидан дар кор, ки фарқ карда. Рола бозидан мехоҳем, рола чӣ мо бозӣ, чӣ бозӣ накунем? Оператор, режиссёр? Не, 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 ин барномаи ҳозиразамона аст, на оператор, на режиссёр, ягон кас наметобад. Скрытый камера, ба фикр, бо айрасида, айрасия. Бо ягон шантаж мантаж? Не, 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 барномаҳои ҳозиразамона. Ҷои пул, ҷои Инам пулаш на, албатта, пулаш на. Ягон шабака ҳамин барномаҳо мерем, ягон барнома пул гирифтагӣ, ба ғайри ҳамин дубляж, ба ғайри гирифтагӣ не. Мо фақат ҳозир якуним соат вақт дорем. Барои обед. Унҷа чӣ кор бояд? Яъне ман ин зану шавҳар, зану шавҳар? Зану шавҳар шумо медароед. Мо занаша хостгорӣ гуфтем, баъд сари либосу. Барои ки шабакада ҳар дафъа, масалан, вақте ки даъват мекунанд шабакаҳои телевизионӣ, ҳатман мегӯянд, ки сари либосу расмӣ бошад, масалан, хе кушода набошад, либоси миллӣ бошад. Ҳеҷ хели барномае ки ҳамин хел либоси ҳама ҷой ма луч барнома. Гуфти, куртаи тоҷикӣ намепӯшид. Не, агар дар ҳақиқатан, агар не, барои ки Номи ман Али. Али, на Алишер, Алиҷон. Барои ки мо дубляж бояд, сета студия бояд, ки дубляж, унҷа ҳатман мо маблағ, агар дар ҳақиқатан маблағ дошта бошад, хай, унҷа телефон мекунем, ки якуним ё 2 соат пас дертар меем. Ина ҳозир бовар накунед, куртама айдузанда гирифтагӣ. Гуфтам ку, барои ҳамин. Ин розыгрыш несту махсус? Гӯё кунам, намешта. Хоб, чӣ кор кунем дигар? Куҷо мерем ҳозир? Такси тайёр, ҳозир рост мерем. Мо мошини худмо надорем. Мошин дорам ман. Шуд. Рафтем. Ба пеш. Ҷаҳонгир канӣ? Вай ба саҳро рафт. Оҳей, амуҷа наҷум, амуҷа бишӣ. Ҳе бача, чо кардӣ, Ҷаҳонгир? Ҳечи, чӣ мегӣ? Мегум, бирем обед кунем. Ҳо, ман раҳакиюм, обед раҳакиюм. Не ки мавқоти ӯ духтара дигар намехӯрем. Ай, чида? Ман як фикри зур дорум. Майлу, ман ризом. Некем, чида намехӯрем? Айдима биё, айдима биё. Бизане ки ҳушёр шава. Бидро, рост бе. Фарорасии обед ба тамоми гӯшнои қишлоқ муборак бошад. Муборак бошад. Внимание, равнять! Отставить! Равнять! Смирно! Запевай! Аё Тоҷикистони озоди ман, умеди дилу хотири шоди ман, чу фарзанди ту. Ром пам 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 ром пам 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 барам бам ба бам бам ба бам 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 ба бам бам ба бам бам ба бам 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 ба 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 бам бам бра па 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 бам бам ба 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 бам. Бум тарандам бум тарандам бум тарандам бум тарандам бум тарандам бум. Брррр бум. Трррр а бум. Трррр а бум. Трррр а бум. Трррр бум. Трррр бум. Ба тавақ содиқона тала мекунам. Волна? Волна. Ака, ҳами ман мегум, ба хиёли ман ҳар кас хӯроки худша хӯра. Бале, рафиқ генерал. Ҳуҷум ка. Таваҷҷӯҳ ба тавақ. Афсӯс. Чӣ ба афсӯс? Ман имрӯз хӯрок напухтам. О, мо муҳтоҷ ба авқоти шури ту нестем. Не, ман чӯҷабирён фармуда будам. Майлаш, бачаҳо, шумоён ба ҳазур. Қурту дигай. Иҷозат арз кунам, рафиқ командир, мара дар санчас гуфтанд, ки давлени дорӣ, қурутову нахӯ гуфтанд. Ман грил бихӯрма? Иҷозат, ба шумо саломатӣ мехоҳам. Грил мехӯрӣ? Э, медонӣ чӣ? Э, биёям авиза чил қаландар хӯрдаем. Грила иск қуртов мада мумкин неста. Қуртов ай аввал мада маъқул набуд. Ма бо касали қандам беурам. Зур будаедако, зур будаедако. Хулосаи гап ин ҳамин хел. Якумин бор ҳана ҳамин хел одам ранги шумо меҳрубон, ҳалим, хоксор, хушчақчақ, шӯх бори аввал мебинам. Мо фикр мекунем, ки ҳамин келинам, хай, келинамон, келинамон, духтари шумо ранги шумо ҳалиму меҳрубон будагист. Бале, дуруст гуфтед. Акнун Ман ҳам дида истодам, ки шумо ҳам бисёр одами ҳалиму меҳрубон. Саломат бошед. Завҷатон, писаратон ҳам писари хуб метавонад. Ҳамин духтар ҳамсини падарак меравад. Рост, рост, Худоҷон. Ана писари манам ҳамин худи ман, бари тарафи ман рафтаги. Копияи очаш. Фақат камака сабзина, ман сафединаи зардина. Намедонам, барои чӣ мо ҳардуамон ва ҳамин сабзинаша намедонам. Ин ҳамин бисёр кор мекунад, бисёр бачаи меҳнатӣ. Ана ҳамин қадар шармгин, ҳамин қадар шармгин, аз даҳонакаш гап намебурд, гап. Баъд аз вақте ки ҳамин ошиқи бобайлои духтари шумо шудааст, Худоҷон, тамом. Обае ҳамин оба ана мехел дар гулу намегирад, ба лаб намебарад. Аслан намегирад. Ошиқи зор, ошиқи ин қадар хароб шуда, ина бинед, пӯсту устухон монда, қабурғоҳоша ҳисоб карда мешавад. Ҳар вақте ки дар мактаб дарси анатомия мешад, дапеш анатомияи одам. Шашта, ина шашта қабурғааш метобад. Дар ҷои скелет. Ҷоша бинед, ранги галстукаш суп сурх шуд. Ин ҳамин гоҳиҷа. Бо ака, ака, бо як хислатҳои хубам дорад. Яке аз хислатҳои хубаш, а, Қодирҷон, хислатҳои хубаш дурӯғ. Дурӯға, дурӯға аслан намеписандад. Ин ҳамон кӯдакиш дар сараш мушт мушт дубинга қатиза дида, ки дурӯға гуфти, чумчуқ баред. Тарбияи хуб, тарбияи хуб. Ҳамин Қутбиддинҷони мо, Қутбиддин тамоман тилло бача. Тамоман Қутбиддинҷон тамоман. Алиҷона ки мо тамоман дурӯғ, гапи дурӯғ гап намезанад. Болои ҳама ин охи ҳамин Беҳрӯзҷони мо ҳамин қадар ошиқи зори духтар. Беҳрӯз, кане гир. Гири, шарба гирид, рост мегӯяд, гири. Ин бахшиш, акоҷон, ман гова Қутбиддин, Али, Вали, ино чоргони, чоргони Қутбиддин акои калон аст. Мурд, рафт. Мурд. Додари ваяшо. Додари Қутбиддин. Ин додари Қутбиддин. Ана баъд паспорт, паспорт, дар паспорташ Беҳрӯз, Беҳрӯз ҷон. Барои ҳамин ман бисёр аз Беҳрӯз ҷон, Али ҷон. Худо ба шукр ҳаст. Ака, номи асосияш чӣ охи? Алиҷон, Алиҷон, Алиҷон. Ино чоргоник, чоргоник: Алиҷон, Валиҷон, Исоҷон, Мусоҷон. Барои ин гова аз даҳонам Валиҷон, Алиҷон, Мусоҷон, Исоҷон, Беҳрӯзҷон. Мо ҳамин баъд шавҳарам қатӣ чанд сол гаштем? 18. 18 сол гаштем. 18 сол гаштем, як рӯз тӯй карда гирифтем. Барои ҳамин мо ҳамин 18 сол, 18 сол гаштем, ако. Даври мо даври қин буд. Вале мардак ҷон, барои ҳамин таваллуд кардем чоргоник, дугоник, чоргоник, дугоник, чоргоник. Аз маърака мо ҳам қафо намонем гуфта, баробари ҳамсоя таваллуд кардан. Баробарак гирифтем. Ҳар рӯз баробарак гирифтем. Медал гирифтем, ношукрӣ ки ҳамун медалам нагирифтем. Нагирифтем, давраи мо шуд, медал аз байн. Ана ҳар ки вай нагирифт, мегирад. Ман барои ҳамин бар Худоҷон, ман боварии комил дорам, ки ҳамин духтараки шумо, духтари шумо, духтари шумо, духтараке ки Қутбиддини мо ошиқи зор. Алиҷон, Алиҷон, баъзан Алик мегӯям, ман шахсан Алик мегӯям. Асри 21. Алиҷона ки мо ошиқи зораш ҳаст ва монанди шумо ҳамин хел симои хуш дорад, ҳамин хел рӯи гир дорад. Охе, бинед, падара бинед, чӣ қадар падари ҳалиму меҳрубон, чӣ қадар падари хушрӯ. Ина қоша бинед, бини, занака чинию мардака бини. Офарин, офарин. Барои ҳамин ин дандонои тиллоро бинед, Қудоҷон. Барои ҳамин ман боварии комил дорам, ки шумо не намегӯед, не намегӯед. Ман кай мегуфтам? Духтаратона ба Қутбиддинҷон шумо не, яъне ки худо мешавем. Худо мешавем. Худо мешавем. Фикр мекунам, ки гап Худо ки розӣ шавад. Худо розӣ, мо розӣ шавем. Ана баъд мо ҳам муносибатҳои ману шумо ҳам зиёд мешавад, зиёд мебинем оилаи мо. Мо шумо, мо шумо, мо шумо, худо, худо, худо. Худо, хулосаи гап ки ина ҳами хел-тани гап ҳаст дар ҷаҳон. Ина ина марам шай, вай лунҷакошаки ина, ина вай хоксорира бин. Ана баъд боз вай. Ман мехостам ки Гап зан, гап, шарм накунед. Чӣ мехостӣ? То туй ҳамин, то туя мо ҳама чизмон тайёр, ҳама чи, ҳама. Саломат бошед. То нуқраю, то тиллою, ҳамаш тайёр. То туя ман чӣ гуфтанем, вай розия, мардамҷон, то туя ман мехостам ки ҳамин Алиҷонаки Алиҷон, Алиҷон, Алиҷон. Чӣ, чӣ гап, чӣ? Гарданд. Яъне ки ҳамроҳ гард, сайру гашт, сайру гашт, парк раванд, зоопарк раванд, вай боғи фарҳангӣ раванд, театр раванд, кино. Лимпопо, Лимпопо раванд, якдигарашона омӯзанд, характерҳо. Кули Комсомол раванд. Чӣ қадар мекарданд охир? Чиқа, як сол, 2 сол. Мо хона ҳама тайёр, барои туй ҳама тайёр. Ана нуқраҳо тайёр, тиллоҳо тайёр, вай материалҳо тайёр. Ана як материалашо имрӯз худам дузонда барои худам курта карда. Ана, Худоҷон. Бисёр хушрӯ мезебад. Муборак шавад, муборак. Ҳамин рӯз бошед. Ҳамин рӯз ба хотири шумо, барои шумо пӯшидам, Худоҷон. Ана агар шумо розӣ бошед, ҳамино гардан як сол, 2 сол, хеле камаш 3 сол. Ина ман ҳамроҳи завҷам 18 сол гаштем, 18 сол. Охир 18 сол ман натонистам инро омӯхтам. Баъди 18 сол фаҳмидам, ки ина гирифтан дар кор будааст. Ана ҳамино ҳама розӣ бошад, ҷонаки мо, вай. Охир 18 сол ки гашт, пир мешавад инҳо. Не, охир ман барои чӣ гуфта истодем 18 сол? Не, камака гардан ҳозир осон. Одноклассники дуромадӣ, духтар тайёр. Ана санга. Дуромадӣ, санга мебардорӣ, духтара мехе хоба, баро бигир. Нигоҳ кунед, духтар ҳозир ана мехе, ана мехе, духтар ана мехе, ана борон ва Духтари мо ҳам духтари андак-мандак не. Ана ку, акаҷон, чӣ гуфтанӣ будам, Худоҷон? Аз ҳар тори ришакои ҳамин бача мардак духтар овизон аю. Хай, мо гуфтем. Духтари шумо, мо шумоя дидем, ман шумоя писанд кардам, духтари шумоям писанд кард, Худоҷон. Мана шуморо писанд кардам, мана писанд кардам, шуморо писанд кардам. Ҷон, Худоҷон, шумо розӣ, ино гардан, бад тӯй кунем, а? Ман розӣ, барои, фақат барои хотири шумо. Худоҷон, саломат бошед, Худоҷон. Ором, Худоҷон, саломат бошед. Бӯи ош. Гиред, Худоҷон. Гиред, гиред, шав. Шумо гиред. Ширин кунем, ки ҳамин кори мо ширини қатъ. Ширини қатъ, ширини, ширини, ширини гир, ширини. Қодир, Қодир, Қодир ҷон, гир, гир, бача. Мана гир, ин нарма. Гир, гир, шар накун, бир. Печон, печон. Шоколади ширин шумо аз куҷо ёфтед? Аз куҷо ёфтед? Гиред, гиред, гиред. Хонаи ман. Ай, баъзан фармӯш мекунем, ки хонаашон. Бӯи хеле баям омада истода. Худоҷон, шумо розӣ охи? Розӣ. Ману шумо худо шавем, шумо розӣ. Ману шумо худо охи, ману шумо худо. Сафолати. Яъне саломат бошед. Бошед. Ош. Ошлар. Ошро биёред, ошро биёред. Аз дасти шумо бомаса. Оша. Худо Маълум. Беҳтарин. Гӯш кун, ник хонам дарами э дар шавқар қайд накун. Тоқа зан надорам, чӣ хеле крутить ш кунам? Оби дандони тиллоро дид, оби тилло хӯрда мекард. Ҷо медонӣ, ки хонаи вай аз ягон актёри театри Қурғонтепа набошад? Се хона. Спальни гарнитура дидӣ? Е, гӯш кун, дидам, ту хонаи нигариш. О, даромада. Гӯш кун, биё, вай мекун. Бас кни охи. Бас кни шумо хитонда устхоли омади омада. Бози ҳамара ҷазир мекунӣ. Хатонакон бигир ягон чиз мардак наомада ки ягон ҷоги шикама тасвир кун охи. Ин тарафаку кори мо. Бигир бигир. Бози мо маслиҳат. Ина мо ҳандалака бигир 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 ҳандалака. Кор дабуд кардест. Компот бигир. Инҷо охи камеро съёмка дорад. Ин камера инҷа. Скрити камеро мондаги. Гуфтам ку навбати ма кишид ё ки ти кар меғалта ё ки свисток кор мекунам. Актёр ягон вай нест. Гӯш кун, ному чӣ буд? Али. Али. Ягон актёр, ягон театр вай нест? Қурғонтепа? Инҷа ҳамаи телевизион ай. О, о, актёр ай, актёр ай. Ин хонаи худаш нест? Не, ин хонаи телевизион ай. А, бача. И қама хидмат дар пеши бовайло. Омадаст. Лозим набуд. Худо, лозим набуд. Но набояд аз аввал меовардед. Ҳаминҷа монем ми. Ана инҷа пеши инҷо. Як бори дигар. Саломат. Хуш омадед, хуш омадед. Хайр, хулосаи гап ки ба фикрам гап пухт. Гап пухта? Қутбиддинҷони мо домоди шумо. Беҳрӯз. Алиҷон. Алиҷон, охир Алиҷон, Алиҷон. Ҷои оша холӣ кардан дар кор. Ани занак гиред, гиред ошо. Инам ҳаминҷа ба ми. Не, вай всё равно намехӯрад. Қодирҷон намехӯрад. Ҳар шумо хӯред инам. Чӣ намехӯрад? Охир вай шарм мекунад. Об даҳан намегирад. Хайр, баъд мехӯрад, а? Хайр, ҳаминҷа мемонам. Яке Қутбиддинҷона ки ман агар хост мехӯрад, нахост намехӯрад. Кани Қутбиддинҷон гир. Гиред. Гиред, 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 гиред. Гиред. Хайте, яке, яке мехӯрад. Қодир ме. Гиред, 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 гиред. Шарм накунед. Гиред. Худоҷон ном. Саломат бошед. Нӯшиҷон кунед. Гиред. Саломат бошед. Кани? Кани? Гир Қутбиддин. Гиред. Кани, гиред, гиред, гиред. Гиред, шумо ҳам гиред. Алишер, Алишер ҳам гиред. Алишер, Алишер, Алишер. Алишер, Али. Алиҷон. Алиҷон, Али, Алишер. Али. Салом, Худоҷон, салом. Худоҷон, барои ҳамин оша сар кардан биёед аввал барои кушоиши кори ҳамин ҷавоно якта дуо кунему, баъд ман оша сар кунам. Бигузор ҳамин Қутбиддинҷони мо Алиҷон, Алиҷон, Алиҷони мо ва келини нозанини мо номаш Фирӯзаҷон. Шаҳло. Шаҳло, шумо ҳам хеле мекунед ранги мо медонем, эҳсоси Фирӯза, Фирӯза номи ман. Бигузор Қутбиддинҷонаки мо, Алиҷонаки мову Шаҳлоҷони шумо хуша пир шавад. Ҳамин мо бар ин умре ки дарози пурбаракат дидан сер фарзанд шавад. Ҳамин хел меҳрубон ба мисли шумо бошад. Парвардигор кунад сер фарзанд шавад, бахтаки сафед бинад, ба як тахту ба як бахт. Илоҳи омин. Кани гиред, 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 гиред. Гиред, Худоҷон. Е, Алиҷон? Ҳа? О, бача. Е, бача, чӣ хел ту? Э, и хута фасон кадай ку, гургали алиндар кадай ку. Куҷо рафтаси ита? Хонаи Шаҳло рафта истодам. Мо имрӯз вохӯрӣ дорем. Во, хонаи Шаҳло, хонаи Шаҳло шуд? Э, тура аҷалат расида. Э, медонӣ оташ ба қафа тура чӣ кор мекунам? Э, ҳамин шаб ман фикр карда биромадам. Шумо як саҳнача бозӣ кардем. Ака мара хиёли гов кардем. Ман гов нестам, ман одамум, э. Ака хиёл кардӣ ки ман нафаҳмидум? Ман вақт фаҳмидум. Ба ҳамеди шумо арӯсчаки русский современный мондум. Ӯ арӯси ман бениҳоят зур буд. Агда шашики хуҷандӣ мехӯрдем, рапалиро медод, пули имтиҳонҳоро медод. Э, ман чӣ кор кардам? Э, дига занг мам намезанам. Э, бо пулдорашро меёбӣ. Ту дар ин ҷо чӣ мекобӣ? Мара амаким ай Москва занг зад. Мошинаш ҳамиҷа дар стоянкада буда, гуфт ки бара як мошина таноша тоза ки, я равған павғанша алиш ки, пага мерасида, меомада Тоҷикистонда. То вай омадана бирем ягон арӯсчаи фасон бихапем. Мошина оинаҳо сиёҳа, ина кредитиш дар даст май, хай худат медони ку, дига тов мехӯрам, э, тов мехӯрам. Э, бародар, ба ҳамед ҳеч ке наша, айнами ҷуръат намон, шалла арӯсум, шалла арӯсум гуфта мегарди дига. О, ина клид, о, ису ису мегардем, нахуд дута чӯҷа дастгир накунем, а? Ана кори хуб. Не, хай, ту ба ҳазуру ман бояд равам. Э, ана ки нигоҳ, о, иқа гапои ма куҷо рафт? Хайна, биё, як шарт. Чӣ? Як шарт. Ҳо, шарт. Ҳо, шарт. Гапи ма ҳамин ки агар ту тони рафта ҳамун шаҳлора ай хонааш, ай пеши отаву очааш, ай пеши ҳамсояшон ба розигии худаш агар бароварда тони, ина мошини амаки ма метумад, ина клита биқаб. Гапи ма ҳамин. 2 рӯз ай када бигард, ягон ҷода задиам, ма ҷавоб мегӯм, бизнеш ҳисоби ма. Ҷаҳонгир, гапи баланд мезанӣ ту. Ма гапи баланд намезанам, ма гапамда ҷавоб мегӯм. Сулова кардам, сулова. Мардак лавз дора, ҳамин гап ки задам, тамом мешам. Хел лекин бо шарт давом дора. Бо чӣ? Дар таги коса бо нимкосай. Охи шарт ҳамин ки натонистӣ бароварда, чӣ ба? Натонистам, чизе мехоҳӣ, гӯй. Яке ки натонистӣ, анаму шаҳлора, анаму шаҳлора аёдот бурор, фаромӯш кун, номероша мада бите, тамом мешам. Хел хайна, бо чит бугум, ҷураҷон? Лекин тонистам чӣ? Тонистӣ, оинам ду рӯз сур када бигард, калидай ту. Рафтем. Тамом, ита, ита, о, мошина бигире, мошина. Э, ҳамин аҷал ки омад, намега бачи кие. Э, аҷал расида, э, аҷале. Ҳоли ҳамин сағираро оти духтар мебирояд, чунонам задан мекунад, чунонам задан мекунад. О, бача, и бағайратиро биёй, бағайратиро. Ай, Алӣ, хостгорҳои ту буданд? Э, бе, ҳамиро ман съёмка кунам, ҳаминҷа дилам гуфтеса, чӣ воқеа мешавад. Ҳамиро як съёмка кунем барои Ютуб. Хай, акнун дар мошини директор шиштӣ. Ин съёмка барои интернет, бачаҳо тамошо мекунану ҳаловат мебаранд. Пеш биёрум. Ана, ана, ана. Гапаш дуд мекуна озӣ. Ана омад, омад. Ҳе, бо дуо додистаи. Аллоҳу акбар! Э, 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 шарманда шудем ба ҳамеди съёмкаи интернетӣ ме. Ака, ма амакимда чӣ мегӯм? Амакида айнои ма салом мегӣ. Ҳа, арӯсат рафт? Рафт. Е, қантазан, некем ба қабуш кадӣ. Қантазан, насибат кана, ошу чава, зури бадай, хушрӯай. Э, Ҷаҳонгир, Ҷаҳонгир! Бо чо ка? Ба хаёлам ки ман ошиқ шудам. Хаёлам не, аниқ ин духтар ба ман чӣ қа маъқул шуд. Ай ростӣ маъқулу чида боша? О, ҳаму кампири момата роӣ ку, хурсанд меша. Ҳамаам гуфтеста буд ки ҳами Алиҷон ман намурда, як сар шуд, ду сар кунум. О хостгорӣ равон ку, о як хурсандиро мо ҳам бибинем, пушту пеша бифаҳм, чӣ хеле авлод дора, я решаша кундаша бифаҳм. Ана дар рӯзи туят мо дӯсто қаторак бошем. Охи ту туи ки ҳофизош дар калаи ман Рӯзибека меорам, туйхонаро меларзона. Ана Садриддин мехонам, меги дар консертам кайф мекунем. Ман ҳам мехоҳаму, лекин ман дуюмбора хостгор равон карда наметавонам. Ва ин духтар аллакай хаёл кардааст, ки ман хостгорҳои ҳақиқиамро равон кардагиам. Ва нафаҳмидум, Алиҷон, хушрӯтар бифаҳмон. Охи вай, ман нафаҳмидум. Ин қисса дуру дароз аст. Биё, хубаш дер нашуда ба деҳа биравем. Охи чӣ хеле, ман нафаҳмидум, ту маро фиреб кардӣ, холи дуюм бор. Биё рафтем, баъд дар роҳ ба ту ягон бор мома роӣ кардӣ? О, ман мегум, ки ту дар пеши ҳамо оташ мегирӣ, на тарсида мери. Иҷа чӣ сире аст? Ҳоли ман гапма тамом накардам. Э, ҳоли бест. Акнун давоми ин чӣ шуду? Ҷаҳонгир, ту худат танҳоӣ? Чашмот намебинад, дидасти, ки ман худам танҳоюм. Аз ту як чӣ пурсам? Майли. Давоми қиссара айма пурсиданӣ? Бале. Давоми қиссара тамоми ҳами қишлоқ мехоҳанд, ки бидонанд, не ки ҳеҷ ка намедонанд. Чӣ хел? Қиссаи ишқи ё ҳами хел нопурра тамом шидагиа. Мехоҳӣ, ки қиссара ту дар ҳақиқат бифаҳмӣ? Бале. Мо ҳамун рӯз қатъи Гиргалӣ якҷоя будем. Ҷаҳонгир, о ман ба ту ҳайрон, барои як мошин чӣ қадар қавоқатро гирифтӣ? Хай, мара дурӯғ гуфтӣ, охир рӯйрост дурӯғ гуфтӣ. Хай, дурӯғ гуфтам, нагуфтам, ин гузашт. Ту айни ҳол ба ман дар ин ҷо дар кор ҳастӣ. Ман дар ҳайрат задаам, ки чӣ хел рафта гӯям, чӣ кор кунам. Гӯш кун. Ба ман дастгирии ту лозим аст. Дастгирӣ? Як гапат мегӯм: дили гурда пайдо кун, мардак ша, бугӯ: ҳо, ман гунаҳгор, мара бибахш, не ки ман дар ҳақиқат туро дӯст медорам. Ҳамаро дӯст медорӣ? О, ҳама хел бигӯ, ки ман туро дӯст медорам, тамом. Ҳамаам мефаҳма, ҳамаам одама. Е, о, гӯдак нестӣ, ки ман туро бифаҳмонам. Хай. Хита хушрӯ кун, натарс, қомата рост кун, бара ӯро бисёр интизор накун. Омин, Аллоҳу акбар. Майлаш, хай. Хай, ман ҳамиҷа бестум. Не, маҳтали ман наист. Хай. Падарҷон, ман одамро задам, намедонам чӣ кор кунам, падарҷон. Чӣ? Ту чӣ гуфтӣ, азиза? Одам задӣ? Ман одамро задам, падар, намедонам чӣ кор кунам. Азиза, духтаракам, ту худатро ба даст гир. Оромона, оромона гап зан. Ҳоло ту дар куҷоӣ? Дар роҳ задам, падар. Дар кадом роҳ? Туро ягон кас дид? Ту аз мошин фаромадӣ ё не? Ту ба ман фаҳмотар гап зан, ман нафаҳмида истодам. Не, не. Ин хел ки бошад, маро нағзака гӯш кун. Ҳозира худаш аз мошин нафаромада, рост ба хона биё. Он тарафашро ман худам ҳал мекунам, фаҳмидӣ? Ту гиря накун, духтарҷон, ҳамаш нағз мешавад. Зудтар биё. Майли, падар, хоб.